Ассалому алейкум, духтаро, чихиш муҳамматон нағз, саломатиятон нағз. Духтаро, инҷа ман имрӯз ромтур мекунам барои шумо. Ман инҷа полиш по кардани омадам. Камтар дертар баъд ҳама каса мебиему. Вай мекунам. Бо аз ҳамин хона оянда влогҳои нав, видеоҳои нав мешавад. Худо хоҳад ки духтаро, аввал гуфта гузарам барои чӣ хона иваз кардем, барои он ки хонае ки ҳозир мо снимат карда истодаем ва мо маҷбур шуда будем ки дигар вай кунем да снимать кунем, потому что дигар вариантҳо набуд асоба. Он хонаям нағз, ҳозир хонае ки мо зиндагӣ карда истодаем, се хонагӣ ҳамаш нағз, территорияш ҳам нағзу, лекин камтарак хонаош мебелои старе дорад. Хулосе гап ки ин хонае ки нав ремонт, хонае ки ҳеҷ кас ҳоли зиндагӣ накардааст, инҷа новостройка. Ман умедам набуд ки ҳар кас мо ҳамин хонаи вай мекунад, сдавать мекунад. Обычно вақти кӯдакои майдадор боши агар сразу мегӯяд ки с маленькими детьми не сдаём мегӯяд да. Барои ҳамин асоба сахт намекофтем хонаи навам. ҳамун хонае ки ҳозир зиндагӣ мекунем, ҳамун хонае мо гуфтем ремонт кунем, меблиои кӯҳнаша партаем, ҷои вай ба меблиои нав харем. Гуфта маслиҳат кардем ки баъд соҳиби хона худаш гуфт ки баъд 1-2 моҳ баҳортарова полои иваз мекунаму, трездоша иваз мекунаму. Вай гуфта чӣ кард? Хай худашам як маслиҳат кард кати мо. Но мо ба хулосае омадем ки лучше хонае иваз мекунем, чем унҷа ремонт карда иштан як хонаи дигар снимать кунем, беҳтар, шароиташ камтар, хубтар. Ин хона примерно хай 15 000 рубл ба қиматтар, 15 000 рубл зиёдтар инҷа метием да, чем вай хонаи ҳозира меистодагиомон. Вай хона се хонагӣ бошад ҳам, аз сабаби оне ки камтар ремонташ безебу меблиош кӯҳна арзонтар буд. Ин хона ки новостройка нав, ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ накардааст, меблиош ҳам, хай техникаош ҳамаш нав, кухонный гарнитур, там техника на кухне тоже ҳамаш нав. Барои ҳамин қиматтар инҷа назар ба вай хонаамон. Ҳанам хел духтаро, инҷа сеюр мошиёна. Рости гап ин қадар хона снимать мекунам, гуфта план кашидагӣ набудему. Асосан ҳамин хонаи будагиомона ҳозир куҷо ба истодагӣ ҳастем, ҳамун ҷое камтар ремонт мекунем. Гуфта аллакай план кашидасагӣ будем ки чӣ мехарем, чӣ кор мекунем, ягон абоёшо иваз кардан бо. Даже ман абоёё выбор кардасагӣ будем, чӣ хел абоё ба иваз мекунем вай хонае. Лекин ҳамин хона ки яку як бора соҳиби хона объявление мондагӣ буд, бё гуфтам як бор просто ради интереса. Ман хел кардам ки не мегӯд, не сдадим мегӯд с маленькими детьми, по-любому ҳам хел мегӯд. Гуфта фикр кардаму, лекин занг задам, соҳиби хона беҳад нағз, анакиам мулоим, қадар хушзабон. Баъд шаварам ба гуфтам, нишон додам ки ҳам хел объявление мондагӣ. Шаварам гуфтам ки гуфтан ки ҳозир ман вақтам нест, хулоса ва пише без выходных кор мекардам да, корашон выходной набуд. Кай вақте ки ман выходной гирам, баъд рафта мебинам вай хонаи гуфтан да. Ман гуфтам ҳозир намешад да, эту квартиру уже сдадут, агар ки мо наравем набинем, уже сдадут. Шаварам гуфтан хай тақдир агар ки бошад мерим мегирем паго. Ҳозир имрӯз ман наметавонам гуфтан да, барои он ки шаварам кор рафтасаги будан, успед намекардан рафта ин хонаи бинану снимать кунану да, срочно бояд снимать кардан дар кор буд, барои он ки ин хел нарх ба намедод да ягон каси хонаша. Баъд хулоса гап ки аллакай ман телефон кардам, соҳиби хонаи надида пеш, мо залог гузаронда модем, аллакай залог мондем ки штоба ягон кас нагирад ин хоная, все равно хонае ки нав аст, як кас дигар омада пеш аз мо бояд мегирифт аллакай да. Ҳамон бачи залога додем, пагаш ба баъд омада нигоҳ карда ҳама ҷой дида хушу хай вай кардем, договора составлять кардему, калиташа гирифтем, хотирҷам. Як 10 рӯз боз мана переезд кардан ба тайёрӣ. Худо хоҳад мана пага бас фардо аллакай аз ҳамин кухнячаш мо бо блогҳои нав, видеоҳои нав мешавад. Худо хоҳад ки сурат ба духтара ҳамин объявление ба якум сураташ кухняш истодагӣ буд. Ман гуфтам беҳад зур мешуд агар ки ҳамин хона снимать мекардем, лекин пеш аз ин ки мо занг зада фақат мепурсидем хонаҳои нава с маленькими детьми не сдадим мегуфтанд, барои ҳамин ба умедам набудем акнун. Ин хонаи се хонагия ҳозире ки хонае ки меистем, ҳамин хонае ёфтанаш ба чӣ қадар мо кофтков мекардем хонаҳои нағза, чӣ қадар мепурсидем, немегуфт. Хай ҳамин се хонагия аз сабаби оне ки камтар шароиташ вай, хай ҳамин меблиош кӯҳна ремонташ он қадар нағз не, ҳамон ба чӣ ба розигӣ додагӣ буд, ҳеҷ пурсидагӣ набуд ки чанд фарзанд доред. Барои ҳамин аз ноилоҷӣ ҳамон хонае снимать кардем да, ҳамон хонае ки ҳозир мо зиндагӣ мекунем. Хонаш ганда не духтара, хонаш нағзу, просто ҳамин як минусаш ҳамин ки меблиои стараш бисёр, меблиои стараш бисёр, ҳамна ва яке агар ки партои
ҷои вайва бо ягон мебли нав харида ҷобаҷо карда мондан дар корда баъдан бо ҳамин ба қарибиҳо ман полоша нав мекунам, телевизоршо нав мекунам, нархи хонаи бо баландтар қиматтар мекунаму ремонт намечается гуфта мо вай кард ҳам хел гуфт. Баъд мо ба хулосае омадем ки лучше хонаи нав гирем, беҳтар қиматтарам ки бошад, ҳай 10-15 ҳазор рубл қиматтарам ки бошад, аллакай хонаи гӯем вай чӣ бошад меблиёш нав бошад беҳтар аст гуфта ҳамин хонаи ёфтему мана гирифтем. духтаро бахшиш ба ин видео медарам камтар гап мезанам барое ки чанд вақт боз ман видео напардохта будам. ин видеое ки ҳозир тамошо карда истодаед ман як 20 рӯз пеш ба фикрам видео кардам, монтаж кардам, мондаги будам. баъди ҳамин аллакай хонаи нав коч шуд, ҳамин чи коч овора шудаму на вайфай доштем. баъди ин хонаи нав вай кочидан ва ҳамин кати интернет гузарондани хона камтар мушкилтар шуд аз сабаби оне ки выходные буд новогодние, они ҳама ҷо то 9 января, поэтому натонистем вайфай қуш карда. ана ҳозир бошад вайфай қуш кардем. аз ҳамин рӯз иборатан худо хоҳад видеоҳои нав ба нав мебарояд. ба канали ман қариб як моҳ боз ман набудам ин канал. ба духтарои азиз, ман чун ҳар вақта ҳар яки шуморо ба компания Фабелик даъват мекунам. не нигоҳ кунед, ин тӯҳфаҳои беҳтарина мо барои коргарҳое ки нав ба командаи мо номнавис мешавад. мондаги ҳастем, чалаи тилло, пилисос, принтерный миксер, постельный белье, хулоса ҳамин вайба ҳамаша мебинед картинка. ба ана барои шумо, барои мо кати кор карданатон фақат ватсапатон лозим мешавад. халос ягон чихигум ягон ваҳму воҳимаш нест. ҳамин ватсапатон бошад, метавонед ки кати мо ҳамроҳ шавед, оҳиста як бор шинос шавед. мо кати аввалаш ка шумо маҷбури заказ кун намегӯд. бисёриҳо медонед чихад бисёре фикротнаки номнавис шавем. агар ҳар моҳ бояд заказ кунем, яки ман як моҳи шавад ки пулям набошад заказ накунам, чӣ мешуда бошад, има шароитам намебардорад, ҳам хел фикру хаёлот дорад. занҳои азиз, ин хел нест. албатта ки шумо кай вақте ки шумо ба дар кор шуд маҳсулоти компанияи Фабелик ҳамон вақт заказ кунед. чихад шумо маҷбур карда баъди номнавис шударатон заказ кунед гуфта маҷбур намекунад. может быть мисол чизе ки шумо ба дар кор шуд, зубная паста, шампунь, порошок, мисол бун чизе ки бошад шумо ба дар кор шуд, ҳаракат кунедтон аз кӯчаҳо нахаридтон, аз ҳамин компанияи Фабелик заказ кунед, барое ки беҳтарин аксияҳо дорад, беҳтарин нарх наво дорад, скидкаҳои беҳтарин дорад. компанияи Фабелик бо маош метиҳад. барои ҳамин алҳамдулиллаҳ саломат бош мечам. барои ҳамин духтарако гапҳои ҳар касе гӯш накунедтон. агар ки хоҳедтон кор карда муваффақ шуда, маошҳои хуб гирифтан, шумо равед пеши ҳамон одаме ки аллакай пул кор карда истодааст аз ҳамин компания. не ки ҳамон одамое ки не ман кор кардам, ман ин хел шудам, ман кор кардам, кора партофтам, пеши ҳамон нараведтон. саломат бош. обязательно пеши он одаме ки муваффақ аст, пеши ҳамон одам раведтон. духтарои азиз, барои ҳамин агар ки хоҳед ки коратонро хуб пеш баред, ки соҳиби маошҳои баланд шавед, соҳиби кори беҳтарин шавед, шумо фақат одамои муваффақшудагиа дар ҳамин соҳа гӯш кунед. барои ҳамин ҳеҷ каса гӯш намекунедтон. ман медонам хешта бор хоҳару додар мисол мегӯяд ки кор накун, ин хел меши, вай хел меши, фалон кас кораш пеш нарафтааст, бисмадон кас кораш пеш нарафтааст. ҳама хел манам ҳамчунин будам духтарако. албатта ки ман фақат он одамое ки пешрафта касанд ҳамоно гӯш кардам. барои чи? барое ки ман муҳтоҷ будам. ман ба дар кор буд кор, потому что ман бекор то кай мегардам, то кай нигоҳ карда мешини шавара, то каем шавароям аз саҳар то шаба ҳар рӯз кор мекунам. ҳар рӯз шавари ман почти что без выходных кор мекунад. як ҳафта як бор ёки ду бор отдых мекунад, лекин дига ҳамин кати постоянно кор. вот всю жизнь кор. Падарам, модарам ҳамчунин. я хотела тоже как-то работать, чтобы как ёрдамам расад оилаба. ана ёфтам ҳар хел кор мекардам духтар. ман ҳар гуна корро попробовать кардаги ҳастам. инҷа кор кардаги ҳастам, проба кардаги ҳастам. инҷа кори онлайни ман чӣ қадар духтар бовар мекунед. ман бо вани 3 сола чӣ қадар корҳои ман изучат карда баромадаги ҳастам. ҳамин соҳаҳои например дигар ба ғайр аз ин компания Фабелик, например дигар роҳҳои онлайн пул кор кардан аст, чӣ қадар ман проба кардаги ҳастам. беҳтаринаш ин компания Фабелик аст. бовар кунед ҳамин одамое ки аллакай пул гирифта истодаанд ба карташ пули нақд танхи мегиранд, ана хел одамо бароятон. вот ман например пули нақда ман мегирам картам ҳар 21 рӯз. ягон ҷои фанду фиребаш нест. асри 21 ҳозир ки фиреб карда мешавад духтаро. поэтому агар хоҳедтон мисол номнавис мешаведтон аввал, баъдан ба гурӯҳҳои кориҳомон мо шумо дохил мекунем. агар хоҳедтон группаи маҳкам например dabais мекунем, он группа шумо гап зада метонед. просто метонед ки гӯш кунед директоро чӣ хел пешравӣ карда истодаанд, чанд пул маош мегиранд, чӣ хел кор карда истодаанд. оҳиста шумо ҳамчунин ёд гирифта мехоҳед ки кор кунеду пешравӣ кунед. ҳеҷ кас шумо омада заставлет карда ту бояд заказ кунӣ, ту бояд кор кунӣ, ин хел намегӯй. даже аз кор баромада мебаравам гӯедам ку аз қафаи шумо ҳеҷ кас намедад. барои ҳамин духтарако гӯш намекунем ягон каса. ҳама вақт фақат он одамое ки муваффақ ҳастанд дар ҳамин соҳае ки шумо куҷо мехоҳед рафтан, дар ҳамон соҳа касе ки муваффақ бошад ҳамона гӯш кунед духтаро. албатта кори шумо пеш меравад. ин номери ватсапи ман барои кор кардан танҳо хоҳиши пул кор кардан дар кор асту ватсап. всё. анам хел духтаро, имрӯза ромтур ана ба охир расид. худо хоҳад аз пагоҳ ҳаминҷава ман видеоҳое сар мекунам, снимать кардана видеоҳои нав ба нав аз ҳамин хона мешад. акнун хонаи духонагӣ бошудам. масоати хона чини ҳамун сехонагӣ боин вае ки ваёш домош пешни аст, камтар хонаош майда. ин хонаи новостройка
калонда. Пас чишто амин як 5-6 квадрат камтар майдатар ҳаст. Халос ин хона аз вай хонаи сехонагӣ. анам хел духтаро раҳмати калон барои дастгириятон, раҳмати калон барои комментарии хубатон. Хайр то влогҳои оянда духтаро.